салому алайкум ва раҳматуллоҳ бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. дар навори имрӯза бародарон нархҳои тракторҳо, мошин, тилишка, плуг, чизил, газел, зил, любой намуд чиза баҳри шумо омода кардагием. ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед. барои дастгирии канали мо як дона лайка биҷақед, дар канали мо меҳмон бошед, подписатсия кунед. дар шумо чизе маъқул боша бародаро дар комментария бинависед. аз ин пас иншоалло беҳтарин наворҳо мекунем ва шумо чизе фурӯшӣ дошта бошед, рақамҳои ватсайт ман дар рӯи экран бигире равон кунед. иншоалло мо пешкаши харидоро мекунем. худо нигаҳбонтон боша бародарои азиз. курси имрӯза дар рӯи экран, видеоро то охир тамошо кунед. бародаро трактори фурӯшӣ дар ҳолати хуб қарор дорад. фақат қатиш плуг дорад бародаро. нарша 26000 сомонӣ мега. бо гуфтагия ягон чиз сум савдо мешава. трактор қарор дорад дар ноҳияи ҷиргатол. ина бародаро нарша 26000 сомонӣ мега. гуфтагия бо савдо кардани состояниш хубай мега. созай намедонам, соҳибаш гуфтагия состояниш хубай. касоне харидор бошед, нашо трактор фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, рақамаш дар рӯи экрани шумо занг занед. ина бародаро трактори фурӯшӣ қатиш плуг дорад, чизил дорад, комбайнча барои гандамдравӣ дорад. инами чизо ҳамаш қатишан комплект фурӯхта мешавад. қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. нархи 155000 сомонӣ мега. бо гуфтагие ки савдо карда мешавад 155000 сомонӣ. трактор дар ҳолати хуб қарор дорад мегӯяд. ҳамаш созай. касоне харидор бошед ё нашо трактор фаҳмидан мехоҳед, марҳамат бародарои азиз, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. бародарои плуки фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Турсунзода. нарша 3500 сомонӣ мега. секорпусай созай ҳолатиш мега, ягон камбудӣ надорад. ина дар сурат хитон бинед, ҳамаш 100% қарор. нарша 3500 сомонӣ гуфтем мега. бо савдо карда мешавад камакак мега. ина номрои ватсапш дар рӯи экран. касони харидор бошед, нашода мефаҳмидан мехоҳед, марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. навай мега плуг созай. марҳамат бародаро занг занед. Opel Caravan соли баромадаш 1996 солай. моториш бензинай бародаро. коробка передачи механикай. нархаш 35000 сомониш мега. бо савдо карда мешавад. мошин қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз. мошин ҳолатиш мега созай. ман намедонам бародаро, хел соҳибаш гуфтагия ки ҳолатиш созай. Opel Caravan. касоне харидор бошед ё нашода ин мошин фаҳмидан мехоҳед, на рақамҳои тоҷикистонаш дар рӯи экран бигиред, занг занед. бештар маълумотро аз соҳиби худи мошин дастрас кунед. марҳамат. ина бародаро комбайни калон барои намедонам гандама я барои амтариёй. нархша 90000 сомонӣ мега. маълумоти бештар мега ба телефон. қарор дорад дар шаҳри, дар ноҳияи 5. ина бародаро хутон бинед чанқа калони хай беҳад калонаи барои заминои 12 гектар 13 гектар боша, барои ҳамтари заминои. нархша 90000 сомонӣ мега. бо савдо карда мешавад. касони харидор бошед ё нашод муҳимми фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, рақамош қатъи занг занед. МТЗ 81 соли баромадаш бародаро 2013 солай. 4 балони нав дорад. қарор дорад дар ноҳияи Фархор. нархаш 106000 сомониш мега. бо савдо карда мешавад гуфтагиай. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. состояниш созай бародаро. ина хитон трактора бародаро бинед, состояниш беҳад аҷоибе мега. нархаш 106000 сомонӣ гуфтем. касоне харидор бошед, марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. Нива соли баромадаш 1987 солай. сӯзишвориш бензинай бародаро. дар ҳолати хуб қарор дорад. мошин дар ноҳияи Файзобод. танҳо документ яксолаш будшидагиай тамом мега. срочна сум дар кора мефурӯшимаш 18000 сомониш мега. бо савдо карда мешавад. ай 18000 сомонӣ. касоне харидор бошед, марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо бародаро занг занед. бештар маълумотро аз соҳиби худи мошин дастрас кунед. марҳамат, занг занед. ина бародаро китайский комбайн барои ҷарма кардан, ҷавҳарира ҷарма мекунад. 15 қувваи аспа дора моториш. беҳад состояниш хубай мега. состояниш 100% гарантиш қатъӣ. дар ҳолати хуб қарор дорад. қарор дорад дар ноҳияи Калхусобод бародаро. нархаш 12000 сомониш мега. бо гуфтагия ки савдо карда мешавад. касони конкретни харидор бошед, марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро аз соҳиби худаш дастрас кунед. марҳамат. ина бародаро трактори фурӯшӣ Т28 соли баромадаш 1995 солай. нархаш 40000 сомониш мега. бо савдо карда мешавад. қарор дорад дар ноҳияи Деваштич. намедонам иги ҷоҳай дар ҳамиҷа қарор дорад бародаро. нархаш хай гуфтем 40000 сомониш мега. бушкаи оғош қатишай
бо чанд чизга қатишаи бародаро фурӯхта мешавад. Касони харидор бошед, марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. Марҳамат. Бародаро, трактори фурӯши Т28 дар ҳолати хуб қарор дорад. гуфтагиаи соҳибаш бо савдоранд мешавад. Қарор дорад дар ноҳияи Фархор. бародаро, нархша 28 000 сомонӣ гуфтагия бо гуфтагия савдо карда мешавад. ин ҳами тракторина бародаро худтон бинед. хаяки каҳна яне ки мегаз ҳай карда мешавад, састаниш кор мекунад, мақсад созай. касони харидор бошед, марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. иронӣ, комбайни эронӣ бародаро, соли баромадаш 2009 сола, шодка, гандумдравак, шоледравак, ҳамин чизоро ҳамаша дорад. қарор дорад дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ. нархша бародаро 150 000 сомонӣ мега бо гуфтагие ки алишан мешавад ба мошин қати, болояш сум қати бародаро. ина ватсап имош да ҳамин рақамҳое. касони харидор бошед ё алиш кардан мехоҳед, марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. бародаро, пресеби фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Исфара. срочно фурӯхта мешавад. 7000 сомониш мега. арзонтарам мешавад мега. арзонтарам бародаро мешавад мега. састаниш созай тилишкаи нави хуба. ина бародаро суратоша худтон бинед. 7000 сомониш гуфтаистааст бо гуфтагия ки савдо карда мешавад. касони харидор бошед ами пресеба ё нашуд пресеб фаҳмидан мехоҳед, балоношам наванд. марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. бародаро, срочно трактори фурӯши МТЗ-82 соли баромадаш 2013 сола. ина қатиш ими чизое ки дар рӯи экран нависагия энемиё ҳамаш ҳастанд бародаро. гуфтагия бо ки агар савдошид 1000 сомонид метам. ваъло қасам. бародарҷон, ягон пул дар кор нест, фақат дар ҳаққи мо дуо кунед. иншоалло тракторот савдо мерава, фақат дар ҳаққи мо дуо кунед. бародарои азиз, касоне ки конкретни харидор бошед, нархша ҳамин бародар худаш мега. марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби худаш дастрас кунед. марҳамат. ина бародаро, зили фурӯши срочна газ бензинаи моторош бародаро, балонош 70-80%, бошкаш 10 тонна ҳай, нархша 6000 сомонӣ мега бо гуфтагия савдо карда мешавад. қарор дорад дар ноҳияи Ёбон. касони харидор бошед, нашуд ами зил фаҳмида мехоҳед, марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби худи ами зил дастрас кунед. марҳамат, бародаро, занг занед. бародаро, срочно гандумдраваки фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Хӯросон. нархаш 10 000 сомонӣ бо гуфтагие ки камакак савдо кардаран мешавад. дар ҳамин номрои Тоҷикистонаш имо ватсап ҳастак бародаро. имо ватсап ҳастак. гандумдравак беҳад хубай мега, ягон камбудӣ надорад. касоне харидор бошеду нашуд ҳамин гандумдравак фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо